بعد як хеза буромадан меро чӣ хела ҳиссиёт аз тарафи мардум позитивна қабул шуда аз тарафи бачакҳои хеза чӣ? Ну, ҳамон ман мегӯям ки ман тайёр будам ҳамаш дар негатив. вақте ки лен аз хеза авлод буромадагӣ буд ту чӣ хел қабул карда будӣ мардак боре? Масъалаи клипи Шахеро навигда савол дорум ба фикрам ки нигоҳ кардагӣ охай ваё созам будам чӣ хел созам ки дар батл ай ҳама ака онаму периода чизе ака байншум чи хеле безе буд. мегӯям ки ҳамин чиза Шахер қати навиг маслиҳат кардаги буда Не ман мақсад буқада пул балешикав накардам дар фикри урам набудам не ки бади батл яъне ман аз мебинам ин чиза ки ягон ҷои рекламаш нест мехӯрам ҳамин чиза возможно ки бо Шахер кардион ай сарам хоҳед таъин шавад ё ки не чи хеле ки ҳозе конфликте ки ино шид ай нави ки Шахери хеле наштагӣ буд ридом бисёр реперо ку уже ай рамкаи реп мегзарам. вақте ки ай хеза буромадӣ лонли як вай нависон як пост нависон пеш ҳамин сторисаш дакаса чахчах доштем қати лонли и участникода ман ягон тажда кор надорам фақат хезе 20 дама претензияи общим буд гуфтам чӣ кор дорад дар ютуби як каса мисол монетизатсияш раликам ҳози маладеца ралик уже ай трекои унаҳо пештарош ганда фарқ кардеста пацан зур кардеста. бахшида ба моҳи шарифи рамазон ширкати софсавдо тахфифҳои худро эълон мекунад. нафароне ки аз дарди меъда рехтани мӯи сар доштани кирм ва ё сафедшавӣ пӯсти бадна азият мекашанд ба онҳо дороҳои софсавдоро тавсия медиҳем ки барои зиёду кам кардани қад ва вазн ёрӣ мерасонанд. дороҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад доставка ба ҳама шаҳрҳои русия. салом алейкум меҳрож. салом алейкум. хебрат коро хуб меша созек меша шукрона худо шота ганда скромниш де вади ай хезе буромада меша костюм ро қати омадӣ ба фикрам ягон ҷо не корда концерт нафрести охе не кор фақат ҳамин мақсад ва махсусаида фаҳмо пеш ай барномаро сар кардан тректа таъриф кардан имбрад ковери наргиз бандишоева девонаи баъд омадай идея ки буд идея худам у духтараки қати хондагӣ ё самин якам короче и трека ҳамо чӣ кардаги будам ҳамо mp3 худша гӯш кардаги будам вай хеле ҳамо припевиш мада хеле сахт фурӣ баъд роӣ кардам битмейкерда гуфтам ҳамира мешава ки ҳами хемониву бигирӣ далша бит қати бисозӣ пад мелодияи ҳаме ба гуфт ки биё лучи бигирам ҳамира полни ай сар кунам ягон одам биё мақсад качественнитар бурояда баро ки качествои пештарҳо чӣ хела соли 90 буди треко баъд гирифтем ай сар кардем духтарам ёфтем трек шид девонаи баъд омадагиай нафаро ки гӯш кардаги нестен ссилкаш дар описание ҳастай ва моз камак акса шумо намемонем шутобе гӯш кинед тамада азизтарини оча садқаи ҳар як мӯи сафедат поча дардорав ишома дар кӯча агар та намебудӣ и ҳаётам хуб намебуд. баъди як хеза буромадан меро чӣ хела ҳиссиёт созеку ягон хеле чи нест мешавад ки любой одам ягон гурӯҳ медорад ки ягон гурӯҳ мебарад уже разница по-любому пайдо мешавад чӣ фарқият аст фарқият дурустии гап баршинство фарқият бисёр чи нестаю но хеле ҳиссиёт мекунӣ ки как-то худти фаҳмиди худат бояд пеш бирад мисол фикрат яст нестаю мисол аммо комментариҳое ки буданд ку дар интервю гуфтагӣ будӣ ки нашод хеза бисёр савол медоданд ҳамон чизо аллакай кам шуда ё ки ҳоли гум шидам бигем неки лишний груз ай тарафи мардум позитивно қабул шид ма тайёр будам ки ёз якорат пазданиву чи худат бо будро комментаро ҳамаша бихонам мехонам любой комментария мехонам позитивно дабан як се касе ки ӯ да ҳамаи комментариҳо просто кушад аз тарафи мардум позитивно қабул шуда аз тарафи бачакҳои хеза чӣ ну ҳамон ман мегӯям ки ман тайёр будам ҳамаш дар негатив на яъне хуб қабул накардам агар ягон ҷой ба ҷоиш неста охи ман чӣ ёзи дигар дурӯғ бигӯм аксар рӯи рост гап мезанам хуб қабул накардам хай бо кори ҳар касе
фаҳмо вақте ки Лен Айхезе авлод биромадагӣ буд, ту чӣ хел қабул карда будӣ? Мардак борӣ. ин савола ҳозир ман нагум, ин савола худаш да битен ки вақте биромад ман уда чӣ навистагӣ будам. Чӣ навистагӣ будӣ? Хамадам Мақсад- интересиш доли вохча мепурсӣ. Короче ман навистагиш будам ки чӣ коре шид, биромадӣ набиромадӣ, байни ман ва ту дӯстимон ами 1 грамм кам нисбати мақсад фикри ман 1 грамм кам неста, ҳамон буд, хел ҳамон хел. чӣ хеле ки буд ман ҳамон хел қатъи созам бо ягон хеле фикри чӣ накунӣ, не 100%. Ба гузашти вақт хеле мисол худ ба худ суҳбатмон камтар шид. Ҳамон ман айпай зиндагӣ, мо айпай зиндагӣ уже дар шами бинем салом алейк всё. Обычно мехела любой вақте ки ҳамкорӣ ягон сферада бошад, қатъиан одам бисёртар мешавад, суҳбат оҳиста-оҳиста суҳбатам кам мешавад. Главное соз бошед. Отношениё қатъи реалик чӣ хела? қатъиралик ростии гап да охирон бор да чӣ шиштагӣ будем? Ба ғайр аз 100% Мизиреб? мизиреб да шиштагӣ будем, хеле суҳбат кардем. Мақсад ҳама на позитиви зуре. Ҳама нормал ягон Салом гап алейк. шавад. Мисол як моменте буд ки вақти инстаграмша взлом кардагӣ будам, ҳамон вақт баъд ҳамон инстаграми навшда я суҳбат кардем. Фаҳмои савола барои чӣ додам? Барое ки любой одаме ки қатъи он кас мисол конфликт дошт, ягон гап чап дошт, бо мурури замон Дигар теншян мешавад. то нави Не ҳамон хатире вақт ҳам мекишад. соз будем охи, яка просто да ҳамон Батлда темаи гап батда чап. камтар гап чапамон алиш шида дигаргун буд. Баъд бо фикромон алиш шид. Дидем ки уже польза неста ами чимон гневмон, баъд соз гап задем, чахчах шурӯъ ягон чӣ нест. Масъалаи клипи Шахера навида савол дорум. Ба фикрам ки нигоҳ кардагӣ клипшон слишком баъд просмотр тез гирифт. Ба фикрам ки любой кас дидаш. Як гап гум бисёр таъриф намекунам, ҳардаш маладесан. Зиёд намегум, ҳардаш маладесан. Аҷида дошти ё не? Не. Именно фичона мавзӯшон ака савол надодам. Именно фичона аҷида дошти. Охай ваю созам будам. Чӣ хел созан ки да батл ай ҳама Ака онаму периода чизе ака байншон чӣ хеле безе буд. Чизе ба хеле фикрам ки нисбати ҳама бачакҳои хеза бисвиста Шахер қатъи нави бисёр ядгарда чап будан. намедонам не ки ҳамо ҳолатда хеле чап будану. Не ки ман медонам ки ваю ба ҳамон солҳои пеш якҷо будан, бо як гапошон гирехт, бо ина бо якҷо шидан и возможност буд. Сарпарасти барномаҳои мо аввалин ширкати миллии букмекерии Формула 55. Коэффициентҳои аз ҳама баланд ва маблағбарорӣ аз ҳама осон. Ссилкаро метавонед аз зери видео дастрас кунед. Мардак бори даврои хеза 2020 вақти батл дар Шахер мегуфт ки нави кайхе када накура, и гуфтан накура, када накура. Рости гап мардак борида ёдам нест. Просто тайёрии батл. Ҳамо худаш тайёрӣ медид. Мақсад ягон чизи мо мебуд дар пеш дикаса тайёр мекардем. Да ӯ чизоша худаш чӣ мекардем? Мисол ман гӯш мекардам, хуҷан рафтагӣ будем охи кадшар. Фикр кардам ман савола дар нави дода будам, рости гап хушрӯ ҷавоб надода, хеле савола гирехта, айдурӣ пӯшонам хе савола дар тимати Мероҷ. Ман хеле сухан фаҳмидам ки як миқдор маблағе ки бояд баъди батл навик медода бачакҳои хеза 2020. Аммо сума надод. Грубо говоря, кидат кард хеза 2020. Мегӯям ки ҳамин чиза Шахер қатъи навик маслиҳат кардаги буда. Не ма барое ки чӣ ба против ҳамин гапон, барое ки ман қатъи Шахер биромадагӣ будам вақте пула гирифтанда. Аммо пула дода ки мақсад ҳамунҷа видео карда иста будам, ман хеле наздик нарафтам ки ҳамон видеода гуфтам ки баъди батл давомша метиҳем сумша. Баъд чӣ атошто маслиҳате хеле байни якдигаршон иждама не. Короче гап дурӯғ буд. Гап дурӯғай. Скорее всего дурӯғай, барое ки уно баъд даже ҳамо рептиҷидам я бо вохӯрдагӣ будан, камтар хеле гапошон хеле как против буда якдигар қатъи. Салом алейк кардем, хеле Шахер ну камтара хеле чӣ буда, агрессия қатъи будан. То баъди батла ба фикрам. То ҳами айхезе биромаданша. Баъд ҳамунҷа да дидам гирифтагӣ буда, видео кардан ки баъди батл сума метиҳем. Баъд сумша гирифта камера. Баъд дигар баъди ҳамин батл телефонкушӣ ҳам хеле шидагӣ буд. Баъди навик хулоса оқибат пула дод? Намедонам. Мо мақсад буқадар пул балешикам накардам, дар фикри ӯрам набудам, не ки баъди батл ғайре ки мисол
красовки додаги будам ба чодаву ай чизе либос симп овардаги буд ма ду пар гирифтам ду пари ҳамин красовкаи созша гирифтаги будам бо баъди ҳамун батл шахер биромад ма дастум дода буд реклама будам гуфти гапои либос не просто по-братски просто по-братски додак не ки шахер бо алоид мақсад чӣ кард камтар гредка дошт ҳамун сумо баъд мадам гредкадаги буд қариб я сифоиша фаҳмо чӣ мероҷ ҳозир хак ҷо ба ҷош нест байни шахер карлион нофаҳмоиҳои мисол камакак байнашон нофаҳмияй ҳамин кор пеш байни шахера ман фақат фаромӯш мекунам гарилара реклама кунам эне ман нағз мебинам ин чиза ки ягон ҷои рекламаш нест мехӯрам ҳамин чиза редка пастани неву ҳам бегаиё ва меолато ман рости гап сахт мақулам намедонам барои чӣ ин береклама чӣ хеле ки медонем ҳозир байни шахера карлион камакак нофаҳмия ҳамин чиз пеш байни шахера навик буд не ки ҳозир пенҷам мисол гуваш даган ҳамин чиз возможно ки бо шахера карлион айсарам хел пенҷ шаванд ё ки не ба фикри ака ҳозир як чизое шидестай ки реп ҳайрон кайсаам реп ҳайрон кардестай шояд соз шавам не ки чӣ хеле ки ҳозир конфликте ки ино шид ай нави ки шахери хеле нашидаги буд ай ина стар буд неги слишком даже бисёр стар буд ҳай сад видео кардаги будан рӯпарӯ с уважением гап задаги будан хеле осторожничид камтар кардам а иҷада уже слишком конкретно уже рӯи ростӣ гап шидаги буд ҳай умедворем ки конфликтошон аз байн меравад тенҷ мешаванд масъалаи охе ино ку бисёри реперо уже бахшиш да гап табридом бисёри реперо ку уже айрамкаи реп мегзаранд раз ҳаёда мисол ҳурмат кади молодец ҳурмат ки и хуб ай накади проблема те ино ку ами репа проблемара иноро айрамка мебуранд уже личностда мегзаранд даже репа бояд ба реп гап занем мисол дами давраи наврӯз не ё шона давраи шон давраи шаҳбоз не ба монанди ҳамин мисол нараси личности одамда репда мисол путатит кад ё ки ягон чиву байни якдигар нофаҳмоӣ дар реп гап за мисол барои ки репа ё ки а уже личность бигзарив ба зӯроварию ба ҷанг это уже слишкоми уже реп нестай мисол ҳозир ина хеле мардум қабул кардестан я чӣ мешава всё давай разбор уже ақорат бояд короче бір қапем бизанем ша ин чиз неправильно ин чиз неправильно масъалаи худат қатир алик батл дошти мардан гури ҳаёти личниш ягон чӣ гап дошти ё ки не дабад не ма барои ки бисёр медонистам охи ҳаёти личнисда чизе ки дар реп буд дар ҳамин чорчӯбаи реп буд ман нашуд ҳамун навистам уже слишкоми бад буд яъне усл расидаги набуди не бармегардем масъалаи худат мероҷ вақте ки айхеза биромадӣ лонли як вай нависон як пост нависон 100% дар бораи ту буд ҳали 100%. чӣ навистагӣ буд ман ҳамон вая мемонам дар экран барои нафаро дидаги нестам бо мавзӯ мегум короче рас айхеза биромаданиян мара биген касе айхезе биромаданияй мада биген худам сирш мекунам мақсад пиар мешава мардак боша монетизатсията кишен ака ма уз як гапи дига мегум пеши ҳамин сторисаш ду каса чақчақ доштем қатилонли позитивна прикол чақчақ уже как ҷура бо гуфтем хай во мехӯрем чақчақ мекунем и репа ёхи пеша сторис ки баъд раз сториса дидам ака ма дароӣ накардам ки ина бин барои ки чизо барои хайпа нестани уже хайпам намешава хеле чизо ранги дигаро я сторис кунам 10 кас 20 кас роид мекуна ира би чит гуфта мақсад ҳамин ҷолиби диққат меган чану хеле да нестам баъд дидам худам да барои ки переписка доштам историяша хеле листат кардам барои гуфтам ҳамун трекаш меброяд толи трек 16 доштам треки зур хондаги буд кстати баъд ҳамин ҷода дидам хондам ба ман история кардам гуфтам ки ман мир набиромадам ягон кас да кор надорам фақат сабаб як аз ду кас шидагия барои биромадани ман нашод хезе авлод хезе клан тоҷико и участнико да ман ягон тажда кор надорам фақат хезе 20 да ма претензияи общим буд гуфтам нарасен ма гуфтам навистам ки нарасен ма вақте ки расиден ма ба ма мерасам
просто ма заране гуфтам корум нагирен нарасен ма бомонен ма барои худам бирам шумоам барои худтон не ки баъд расиден ба ма мерасам просто мақсад хостам ки хали чизо мир нашава фаҳмидӣ хабай хали чӣ кард ман ягон чӣ нанавиштам нагла история кардам нарасен ма ав нашуд монетизатсия уш проблемаи ҳар кас хи чойухи чӣ кор дорад дар ютуби як кас мисол монетизатсияш агар прямой намекушта ма боша вроде би ма як чи дар Эрон шудам қатъи ман суҳбат кардеста ба чақчақи зур рафтеста намедонам чӣ баи хеле кардам не ки худат хит кардӣ ки барои тай охи барои ки як тай хезеб омадем вақт чақчақ накардем баъди тему не фаҳмо мероҷ историяи далер акбарзодаро агар дида бошӣ қатъи ки фит доранд мондак мадавази зурай ба худо зурай қабул карда мешавад не зурай акай далерда уже можна ӯ фармад ки ҳози акай далерай можна қатъи любой кас ҳамкорӣ кина фарқ надора кияй раликам ҳози маладецай ралик уже ай трекои унао пештарош ганда фарқ кардеста хай пацан зур кардестай ҳама ҳаракат кардест ки зур нагира рӯз ба рӯз саволи ман барои чӣ чиза не ҳамкорӣ хубай ма хеле ҳамон вақтеш хеле зав будам нашуд ҳамкорӣ любой кас хеле бояд камтар ҳамкорӣ шава ҳанаки ман савола барои чиза барои чӣ нафаҳмидат кардам савол дорам ки нафареро ки пеш ғам зада мегуфтем мисол ҳамкорӣ мешавад хачи ё ки не ғам зада намедонам шояд номаълум хай не ки ман чиқа бигум ҳамун хеле трекҳо хонда наметонам бишава ягон хеле ман намегум ки треки ғамзада мехонӣ вообще мавзӯ треку дар бораи не нашуд мавзӯ бигӯй любой чӣ қатъи мехонам хеле ман ин вақташам нашуд хеле чизо против набудам ҳача сами қатъи хондагиам ҳамун даврае ки уже ҳами гапҳои ҷанги сахти ғамзадагӣ буд қатъи ҳамун одам биромадам хондагӣ бароне чӣ нафта буд не вай ягон чи хеле қатъи хонӣ қатъи ина хон қатъи бихон ягон бачаҳои калонаи хезамон хеле чи да против набудам ай бачако хезем кас мазоқ накарда дурост шав ман медонам ки дигар мазоқ мекунад як вақт нашуда ин тема скорее всего акай шкурчи акай честе гага акай берӯз ҳами се касаш нам тамом любой тректа прикол мекунан ай хед шона мекунан ай ҳамарам кас трек бирора ҳами як неожиданно чӣ ёфтам тамом гам нест мерош муваффақияти дар барат нафарое ки хабар надоранд як бор дигар хотиррасон мекунем треки мерош дар описание ҳаст ва айни ҳол дар рӯи экранот ҳаст бародаро медонанд гӯш мекунанд подписатсия мекунанд ва навгониҳои мероҷа дидан мекунанд трек зури бадай бидроем гӯш кунед дар бораи модарай баъд баъди забонаи бадахшонӣ қатъи ҳамастай ковери наргиз бандишоева гирифтагем мондагем ҳаме қатъи совместни трек кардагем беҳадди хеле кор кардагем дар болои ин музика барое ки айнол музикашам сохтагем мисол дихта овардагем текстошав исуса барам қа гӯш кунед як кам тарак чӣ мешавад мада маҳфуз шуд дикна барам қаш дад кунед саломат бошед ма орзу мекардам очам мекардам ализина ира кардем роҳи зиндагира медод таълим ираҳи бада нара қадам намон бачам хато кардам дигар такрор намешавча сарпарасти барномаҳои мо аввалин ширкати миллии букмекерии формула 55 коэффициентҳои аз ҳама баланд ва маблағбарорӣ аз ҳама осон ссилкаро метавонед аз зери видео дастрас кунед